ассалому алайкум тамошобинони азиз, муҳтарам обуначиҳои гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 5 апрели соли 2021 ва ман мехоҳам ба шумо нишон диҳам, ки барои Тоҷикистон, барои пешравии боғдории Тоҷикистон, барои пешравии току ангурҳои Тоҷикистон ман аз хориҷи кишвар чӣ қадар қаламчоҳоро бо нархҳои қимат харида овардам, ки имсол пайванд кунаму баъд бисёр кунаму халқ аз ин бархурдор шаваду боғҳо обод кунаду боғҳои содиротию ангурҳои 4 сум, 5 сум, 6 сумани ангурҳои 10 сума, 15 сума боғҳо кунану содирот кунану халқ некоҳаволияш хуб шавад. Ва барои ин ман аз моҳи декабр ин тараф дар халадине харида ҷамъ кардам. Мана охиронаш ҳама рӯз омад, мана ин почта омад. Ман инҷода як мумкин 30-40 намуд аст. Мана дар танааш нависондагӣ аст: Олимп, Рубинови юбилей, Багема, Бранислав, Бригадир, кишмишҳои американский, ромбик, пешпазак, хеле ки бисёр аст. Мана бинед ҳама ин номош нависондагӣ аст. Ва ман аз моҳи ба гумонам як қисмашро таҷриба карда аз ин ҳафта сар мекунам. ани майдакашо буғумашро пайваст карда, барои ки ино искана пайванд намешаванд, мисол бурик ҳастанд, дар шумо нишон медиҳам. Мана ҳаминро ман ҳамашро барои халқи тоҷики худам ҷамъ овар содем, барои он ки ман зиёд кунам боғҳоро, барои он ки ёд гирам ҷавонмардои тоҷик боғдориро, ангурпарвариро назди хонаи худашон да ангур кунанд ва аз ин ангурҳои бомаза онҳо хӯрда ба фарзандошон монанд, ба набераҳошон монанд. Инҷа ангурҳое ҳаст ки маззаи банан мекунад, маззаи ананас мекунад. Бисёр ангурҳое ҳаст ки дар инҷо 4 намуд ангуре ҳаст ки ангури пеши ҷаҳон аст. Мондропс аватар мегӯянд, хелоин капиалуни мегӯянд ва ашкам мегӯянд. Ламборжини буровардагӣ ном, ки вай чилики сафеди дароз. Ҳаминҷа 4 намудаш ҳаст дар даруни ин, ки ҷаҳон ҳозир ҳамонро да такя карда, ҳамон боғоно ҳавая карда шиданд. Манам ҳаваё ёфта овардам. Боз дар ин ҷо ҳаст Red Globe. Агар ки шумо дар Red Globe дар ана инҷа ҳаст. Агар ки шумо супермаркетҳо даромадагӣ бошед, бозори меҳрибон равед, агар ҳозир пакетода 60 сомонӣ сурхи калон ман аз ваям овардам. Ҳозир Чили, Португалия ҳамаи ҳаваё аз ҳамино плантатсия карсодем ва ман аз Португалия Чили харида Тоҷикистон оварсодиям. Ва ман ҳамин хел мекунам, ки дигар аз Португалия Чили набиёрам ва ангурҳоё ҳамҷода ҳамашро истеҳсол кунем. Red Globe чӣ хубӣ дорад? Red Globe 4 ё ки 5 моҳ хранение мешавад баъд аз чиндан. ана ҳамон ҳозир пакетҳо агар дида бошед дар шаҳр 1 кило мондагӣ 57 сум сар шуда то 60 сумае. ана ҳаваям ман овардам. ана бо аз ваям зурош ҳаст. ана рафиқон ҳамихел, худо ба мо баракат диҳад, худои таоло розигӣ шатиҳад. мо ино пайванд мекунем, сиҳат саломат бошем. бо дар шумо ҳам пайванд кардагиҳо нишон медиҳам, ҳам натиҷаашро нишон медиҳам. ва аз шумо якта илтимос, агар маъқул шуда бошад лайк монед ва бисёртар подписчик, бисёртар обуначӣ ба ман ташвиқот кунед, ки аз подписчикои шумо, аз суханҳои шумо, аз саволҳои шумо ман савол ҷавоб кунед ба ман ба шумо ҷавоб медиҳам. ва аз ин ман як рӯҳбаланд мешаваму боз наворҳои дигар гирифта ба шумо пешниҳод мекунам, нишон медиҳам. шумо ёд мегиредтон рафиқҳо, ҷавонмардо. дар ҳамин сайти ман подписчикаш 99% ҷавонмардо мардо аст. ва ҳамаи ҳаминро бояд шумо ёд гиред. фикри ман бояд шумо дар хонаҳотон худатон пайванд кунед, худатон ангур парвариш кунед ва баҳра бареду аз кори худатон кардагӣ як кайфият баред. ин чӣ гӯям, ин як хел одамо мегӯянд, ки ман касал шудагӣ ҳастам, мегӯяд дар бораи ҳамин. ва касал гуфта дигар чи не, дигар че дар назор дорад. ошиқ шудагӣ ҳаст вай одам. ман ошиқ шудагӣ ҳастам ба ҳамин ангурпарварӣ, ба ҳамин кор. ва худо хоҳад ман ҳамин мақсад дорам, ки ангурпарвариро дар Тоҷикистон ба як ҳарчанд ки вай ба сатҳи аъло ҳаст дар игар ва бо ба сатҳи аълотар бурда расонам.
ва ин бо дастгирии шумо мешавад. Шумо чӣ қадар бисёртар шавед дар гурӯҳи ман, ҳамон қадар ман ҳавасмандиам зиёд мешаваду кор зиёд мекунам. Раҳмат, ба диққататонашон ташаккур.